салом ба кулли мардуми тоҷикистон, салом ба ғарибони дур аз ватан. дӯстони азиз, барномаи имрӯзаи мо дар бораи кору бори деҳа. кору бори деҳа гуфта мо инро дар назар дорем ки тамоми мардуми деҳа дар фасли тобистон барои ҷамъоварии алаф барои зимистон гузарондани чорвоҳо машғул ҳастанд. яъне мо мехоҳем ки имрӯз онро ба шумо нишон диҳем. дар равидани алафро бо он ҳамин дастгоҳ сар мекунем. ба фикрам ҳамаи шумо ба ин дастгоҳ шинос ҳастед, чун мехоҳам каме ҳам бошад ёде аз рӯзҳои гузашта ба хотири шумо орам. чун бисёри шумо дар шаҳрҳои ғарибӣ ҳастед, рӯзҳои гузаштаро ёд кунеду каме ҳам бошад хушҳол шавед. дӯстони азиз, ин ҷо расидем ба фарҷоми барнома. дар охир мехоҳам аз ҳамаи шумо миннатдорӣ баён кунам ки тӯли чанд лаҳза вақти пурсамари худро дареғ надошта ҳамроҳи мо будед. дӯстони азиз, ба шабакаи мо обуна шавед, зангулачаро зер кунед, инчунин лайка фаромӯш накунед ва фикрҳои худро дар комментария нависед, зеро фикрҳои шумо ҳатман ба мо заруранд. мо фикрҳои шуморо бар назар гирифта онро ба навор мегирем, ҳатман ба шумо мефиристем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Хай то барномаҳои оянда.